зубайда ғиёсова навори суҳбати писарашро аз Сурия ба такрор тамошо карда ашк мерезад. Баъд аз нимсоли бехабарӣ аз фарзанд, модар тавассути ин навор аз зинда будани ӯ огаҳ шуд. ҳоло ин модар ба дидори дигарбораи фарзанд умедвор шудааст. дилам пуршид ки бачаам зинда мегуфтам ки худо зинда бошад, чӣ гап бошад, чӣ гап набошад. Гуфта вай мекардам. ҳамон рӯзе ки ҳамун чиза сёмкара нишон додам, ман боварӣ надоштам ки бачаам ман мебинам. хабари ба размандагони курд дар Сурия таслим шудани ҷавони 28-солаи тоҷик Абдуллаҳад Назаров рӯзи 10 апрел нашр шуд. модари Абдуллаҳад рӯзи 15 апрел гуфт дар воқеъ аз лаҳзаҳои аввале ки писараш бо ӯ аз Сурия тамос гирифт пушаймон буд ва мехост баргардад. ҳам бор боҷа амният дохилон бор файрод кардам, гуфтанд ки ҳамин ай чиз вай гузаштагиян Афғонистон бисёр ҳамин ай Сурия гузаштагиян. ҳамин ман гуфтам ки вай оила дора, вай намегзара. гуфтам фикри омадан дора, вай фикр ман гуфтам Афғонистон намерава. гуфт вай ки ҷо медоне ки гуфтам вай намерава. охи вай фақат мегуфт ки оча ман миём, ман хона миём, ман ягон ҷо. гуфтам вай рафтагӣ нестам. дилам пур буд ки вай намезгара. ба гуфтаи волидони Абдуллаҳад Назаров, мақомоти Тоҷикистон ба ӯ ваъдаи афв дода барои кӯмак дар бозгашташ изҳори омодагӣ мекарданд. Назаров ҳам чанд маротиба хостааст вориди марзи Туркия шавад. як маротиба ҳам ба гуфтаи модар чанд намояндаи мақомот аз Душанбе бо ин ҳадаф то марзи Туркия рафтанд. овар бо чанд оилаи дигар вақте ки ҳам Туркия дарасидан, гуфт ки Ироқда будан ё 9 шабу 9 рӯз гуфт мо омадем ба азоб. омадан ки ҳамун шабу рӯз чиза аэропорти Туркияро кафонда будан, натонистанд гузашта. бо гаштан рафтан, ҳамон вақт 2 моҳ маҳбасӣ карданшона, маҳкамшон кардан. бо ҳамин хел гузашт омад ки натонист гузашта. бо ҳамин хел бо маҳкамшон кардан ҳам 3 бор омад ки натонист охи гузашта. Абдуллаҳад ба нақли волидон соли 2015 ба Русия рафт ва дар шаҳри Ленинград таксиронӣ мекард. соли 2016 дар як тамоси телефонӣ бо хонавода аз Сурия аз худ дарак дод. Абдуллаҳад дар Тоҷикистон оиладор набуд ва пас аз синфи 9 аз мактаб берун шуда ба муҳоҷират рафт. наздикон мегӯянд ӯ ба варзиш майл дошт ва мехост низомӣ шавад. ба гуфтаи сокинони маҳаллаи Бинокорон дар шаҳри Ваҳдат, Абдуллаҳад ҷавони фаъол буд. ба ягон кас кор надошт. як кас кати хеле фақат муомилаи хуб кати дар ҳамин маҳалла, дар ҳашарҳо, дар чӣ аз ҳама пеш баромада ёрдами хича мерасонд. хеле бачаҳо кам буданд. барои чӣ ино фиреб хӯрдан, ки инора саршона хеле гаран кард ки ино пеш ҳамин кор шидану ай ватан берун шидан. Абдуллаҳад яке аз 2 ҷавонест ки аз маҳалли Бинокорони шаҳри Ваҳдат ба Сурия рафтааст. вале дар маҷмӯъ баъди зуҳури гурӯҳи давлати исломӣ дар соли 2014 бештар аз 1900 нафар аз шаҳрвандони Тоҷикистон ба Сурия ва Ироқ рафта ба сафи гурӯҳҳои тундрави террористӣ аз ҷумла давлати исломӣ пайвастанд. волидони Абдуллаҳад ҳоло намедонанд сарнавишти писарашон чӣ мешавад, аммо хабари зинда будани писар шӯълаи умедро дар дили онҳо бедор кардааст.